дар масири шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалии Лабиҷар Сангвор шурӯъ аз километри 1 то километри 65 дашти Шер 12 адад пулҳои мошингузар бо дарозии 490 метр мавҷуд буда, ҳамасола бар асари баланд шудани сатҳи дарёи Хингоб ва рух додани дигар офатҳои табиӣ бештари пулҳо зарар дида, зарурати аз нав барқарор кардани иншоот пеш меояд, то рафту омади нақлиёт ба минтақаҳои кӯҳистон таъмин карда шавад. аслан барои ҳолати нигаҳдории 101 километр роҳҳои мошингарди ноҳияи Сангвор то андозае нарасидани техникаҳои пуриқтидор ба назар мерасад. аммо ин мушкилот дар раванди барномаҳои вазорати нақлиёти ҷумҳурӣ марҳила ба марҳила бартараф шуда истодааст. аз ҷумла давоми як соли охир барои нигаҳдории ҳолати роҳҳои ин минтақа ду техникаи замонавӣ дастрас шуда то андозае мушкилоти муассисаро осон намуд. зеро роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ноҳияи Сангвор асосан қад-қади дарёи Хингоб сурат гирифта дар фасли зимистон тарма ва баҳору тобистон фаромадани сангу шағал ба назар мерасад, ки бештари роҳҳои нақлиётгард вайрон гардида, зарурати бунёди роҳҳо тариқи дигар самтҳои бехатар пеш меояд ва он истифодаи техникаву хароҷоти зиёдеро тақозо мекунад. агар солҳои қаблӣ ду пули мошингузар баъди офати табиӣ аз нав барқарор шуда бошад, дар ин радиф пули мошингузари шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалии деҳаи 11 дар километри 47 аз деҳаи Руботнор дар километри 39 аз ҳисоби маблағҳои вазорати нақлиёт ва мақомоти маҳаллӣ барқарор гардид. ҳамин тариқ давоми солҳои охир дар ин қисмати роҳи кӯҳистон 4 адад пули мошингузари шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалӣ сохта ба истифода дода шудааст. дар ин масири шоҳроҳ даҳҳо мавзеъҳои хавфноку селфаро мавҷуд буда, дар бештари ҳолатҳо зарурати ҳамарӯза тоза кардани роҳҳои мошингард пеш меояд. ин аст ки барои фаъолияти бонизоми муассиса 8 адад техникаҳои соҳавӣ сафарбар гардида, кормандони соҳа ба тоза кардани маҳалҳои тармафаро ва сангу шағал машғул мебошанд, то ҳаракати мӯътадили нақлиёт таъмин карда шавад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Сангвор.